Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. Айни замон дар 112 микрорайон қарор дорем. Аз ин тараф масҷиди Мехкалон, дар ин тараф бошад хуртобхонаи Нур ва хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. Шлагбаум дорад дӯстони азиз. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Худи бинои истиқоматӣ аз 9 ошона иборат аст. Хонаи имрӯзамон дар 6 ошонаш ҷойгир мебошад мана ҳамин блок. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 85 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои навастройка. Худи бино аз 9 ошона иборат аст. Техпаспорт дорад дӯстони азиз, дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. 112 микрорайон. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо чӣ хелик мебинед? даромадгоҳ, прихожа, коридори калон, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, дар инҷо бошад ҳоҷатхона ва ҳаммом. Шурӯъ мекунем аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад дӯстони азиз. масоҳатҳои ҳар як ҳуҷра ва ошхона бениҳоят калон мебошанд дӯстони азиз, чунки масоҳати худи хонаам калон аст. 85 метри квадратӣ, барқ ва об доимӣ, отопления гузарондагӣ, ҳама радиатору часпондагӣ, бо ҳамаи чизу чорааш ин хона фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад дӯстони азиз. кондитсионерам дорад ва ба ҳамаи тирезаҳо панҷара яъне решётка часпондагӣ дӯстони азиз. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. дар таги дом детска площадка ҳаст, боғчаи кӯдакона. ва дӯстони азиз, аз рӯи ҳуҷҷат масоҳати хона 85 метри квадратӣ мебошад, лекин боз ман ҳамин кладовкаам дорад дӯстони азиз. ин кладовка дар ҳуҷҷат дохил нест, масоҳаташ тақрибан 3-4 метри квадратӣ мебошад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад дӯстони азиз. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. 112 микрорайон, якчандто мактаб, садик, масҷиди Мехкалон дар наздикии хона ҳаст. хурӯтобхонаи Нур, хурӯтобхонаи Олим, бозорча ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона ҳастанд. бо транспорт умуман мушкил нест. минтақаи беҳтарин мебошад дӯстони азиз. ва ин ошхона дӯстони гиромӣ, чӣ хеле гуфтем, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳамаи кухни гарнитур ҳамааш меистад, яхдонам меистад. мехарен, медурӯену зиндагӣ мекунед. фишори об баланд аст дӯстони азиз. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. марҳамат, чӣ хеле ки дидем, хона таъмири зебо дорад. дар инҷо ҳоҷатхона ва дар инҷо бошад ҳаммом. нархи хона бошад 715 000 сомонӣ, 65 000 доллар. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.